ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, меҳмонони канали Маманик Рӯза и Амины. Хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаатон тансияту хонаобод ҳастед. Имрӯз рӯзи шоми якшанбе аст. Тасмим гирифтам ки як оши тоҷикӣ тайёр намоям барои шумоён видео кунам. Боварӣ дорам ки ҳамаатон аз уҳдаи тайёр намудани чунин хӯрокҳои миллӣ ба хубӣ мебароед, вале ман хостам як ҳамин тарзи тайёр карданашро ба пуррагӣ видео карда дар каналам гузорам. Дар канали ман ҳаст рецепти оши тоҷикӣ. Имрӯз низ ош тайёр мекунем. Дар ин ҷо 3 кавлес равғани растанӣ дар дег аст ва ана ҳамин гуна гӯштро дохили дег мекунем. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. То сурх шудан аст бирён мекунем. Дӯстони азиз, то ба ана ҳамин гуна ҳолат бирён мекунем гӯшт ва пиёзро. Гӯштамон ки сурх бирён шуд, ман баъд пиёзро илова намуда то ба ана ҳамин ҳолат бирён кардам. Агар шумо хоҳед ки ранги ошатон масалан сурхчатоб шавад, боз метавонед идома диҳед бирён кардани пиёзро. Ҳоло бошад, ман сабзиро дохили дег мекунам. аз сабзиҳои зард истифода бурда истодам. Ман пора кардам дар ин ҷо сабзиҳоро. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. хуб бирён карда, омехта карда, мувофиқи таб намак дохил мекунем. ҳозир боз қисми дигари сабзии ман дар ин ҷо ҳаст. инашро ҳам пора карда баъд хуб бирён мекунем. мана ҳоло ман пора кардаам, ба успед накардам. ҳеҷ гап надорад. ҳозир 2 дақиқа нагузашта ҳамашро пора. мана дӯстони азиз, ман сабзиҳояшро низ ҳамашро пора карда дар даруни дег дохил карда бирён кардам. ана ҳамин гуна сурха ки хушро омада истодааст. ҳоло бошад, иншоаллоҳ обашро мерезам ва як ҳамин дар муддати 40 дақиқа меҷӯшад дар алови пастака ки аз ҷош намонад обаш. баъд биринҷашро шуста дар об тар мекунам. дӯстони азиз, дар оби гарм. дӯстони азиз, ана дар шаҳри Санкт-Петербург имрӯз шом аст. ҳозир соат намедонам чанд, 18:30 дақиқаро нишон дода истодааст. бубинед чӣ хеле манзараи зебо, дилнишин, хеле барфи сафеди ҳамин калон борида истодааст. ҳеҷ кас ҳамин намегӯяд ки дар берун моҳи март аст. ана ҳамин гуна хеле барфи зебо, лекин ҳаво хунуки бад нест, вале барфи хеле ҳам зебо борида истодааст. дӯстон, шумо ба ин овози кӯдако аҳамият надиҳед. кӯдако бозӣ карда истоданд, ҷиянам ва фарзандои ман. барои ҳамин маъзарат мехоҳам аз шумоёни азиз. аҳамият надиҳед, онҳо бозӣ доранд, хурсандӣ доранд. мана барфро бубинед чӣ хеле зебо, хеле зебо, мошолло. ана дӯстони хуби ман ин ҷо ба дег обро низ рехтам ва ана оҳиста оҳиста ба ҷош омада истодааст. акнун ҳозир нағз ҳама ҷояш баробар ҷӯшад. аловро ҳамин гуна мекунам ки аз ҷош деги мо намонад ва 40-50 дақиқа ҳар чӣ тавре ки муддати тӯлонӣ ҷӯшад, оши мо ба мазза меояд. дӯстони гиромӣ, агар вақтам танг бошад, 30 дақиқа вақтатон танг бошад, 30 дақиқааш ҳам ҷӯшиданаш кифоя аст. дӯстони азиз, ана зирбаки мо тайёр шуд. ман биринҷро шустам то ҳамин обаш прозрачный, тоза шуданаша ман мешӯям обычно. баъд оби гармба камтар вақт тар карда мондам, ҳамин где-то 10 минут 15 минут. ана биринҷро дохтам. акнун оби мо зирбак ба ҷӯш омад. аз рӯи биринҷ бо ҳатман об добавид мекунем то ҳамин рӯи гурунҷро чӣ карданаш полностью покрывать кардаасту чӣ
камтари дигар мана зиёдтар. ин гурунҷи лазер аст ташкентский. ин шавла намешавад. бениҳоят дарози хушрӯ мешавад иншоаллоҳ ошаш. баъд боз дам партоем. баъди дам партофтан тайёр ки шуд нишон медиҳам ба шумо. ана обашро постепенно ҳамин кашида гирифта истодааст. биринҷ ана ҳамин гуна инсӯ онсӯ мегардонем штоб ҳамин мобайнангии биринҷошам чӣ намонад. ана хеле сафедча намонаду ҳамаш баробар хушрӯ як хел як ранг пазад. да конца ждат мекунем. ман ҳамин кришкаи дега пошта биринҷа гардонда тайёр мекунам. дӯстони гиромӣ ин ҳамаи обашро гурунҷамо кашида гирифт ба худаш. ман ба ҳамин ҷо 4-5 донаи чеснокро ҳамин зубчикаша тоза шуста дам кардам. ана ин сурухчаҳоша кардам штоб парои зиёдатиш бурод. ин гӯштаро ман бардошта будам пеш аз биринҷа добавить накардам, чунки гӯшт уже ба муддати 40-50 дақиқа дар зирбақ ҷӯшид. тайёр аст. ана акнун ба ёри ҳамин чи як ҳамин тазикча мана инадироғна боли биринҷамоя мепошим. бисмиллоҳи роҳмони роҳим гуфта ин гирди дег ба будагиҳо инҳо ҳамаш об набуд. ин равғанаш буд. баъд ана сарпоши дегамонис мепошим дӯстон. 20-25 дақиқа ба худо хоҳад оши мо тайёр мешавад. мана дӯстони азиз оши мо баъд аз 25 дақиқа омода шуд. мана гурунҷаш расипчати хушрӯ ба мазза иштиҳоовар пухтааст. ман ҳамаашро ҳозир омехта кардам. ҳозир бошад ба табақ мебардорем дӯстони азиз ва ба шумо боз итогашро нишон медиҳам дӯстони азиз. албатта шумо низ омода кунед. касоне ки масалан навичок ҳастед, ҷавон ҳастед, ҳоло ягон бор омода накардаед, боварӣ комил дорам ки аз уҳдаи омода карданаш ба хубӣ омӯхта агар ба шумо фоида ҳам масалан расад, хеле ҳам хурсанд мешавам. ана дӯстони азиз ошро ҳам бардоштам ба табақ. мана ба мо иштиҳои таом, касоне ки хӯрда истода бошанд, ба шумо низ иштиҳои таом. хайр дӯстони азиз, то влогҳои оянда дар паноҳи худованди меҳрубон сиҳату саломат бошед. дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. лайкҳои худро дариғ надоред. обуна шавед, подписатся кунед. аз ҳаматон миннатдорам. хайр тамошобинони азиз, як бори дигар дар паноҳи худованди меҳрубон бошед.